هنا أصحابي، هنا أحبابي، هنا حبيبي اللي دق بابي، هنا شمسي، هنا قمري، هنا نيلي وهنا غرامي، هنا أبويا وهنا أمي، هنا عربي وهنا دمي، هنا بلادي وهنا التادي، وهنا هيكونوا أحفادي، هنا ماضية وليالية، وهنا ذكرى كانت ليا. هنا أصحابي، هنا أحبابي، هنا حبيبي اللي دق بابي، هنا شمسي، هنا قمري، هنا نيلي وهنا غرامي، هنا أبويا وهنا أمي، هنا عربي وهنا دمي، هنا بلادي وهنا التادي، وهنا هيكونوا أحفادي، هنا ماضي. ассалому алайкум тамошобинони азиз. дами момент бигем каталоги нав рафтеста дар фирмаи Faberlic ва ҳамин чизҳое ки дар шумо дар рӯи экран мебинед ҳамаш бо нархи арзон, скидка кати, наборҳо. марҳамат скриншот када наздик када бинен. мақсад барои ягом хештабор, барои ягом дугонаҳотон беҳтарин тӯҳфаҳо ҳай. ва мегум пешакӣ ки расме ки дар директор наистагия старши директор расми хидмай ва расме ки просто директор наистагия апам директор шдагия, лекин расми апам нестай, апам расмша мондаги нестай. расме ки старши директорай хидма. бисёр савол додем, барои ҳамиқа ҷавобтон додам. марҳамат то охири навор бо мо бошед. беҳтарин маълумотҳо ва беҳтарин хабарҳо имрӯз дар навори имрӯзаи мо аст. ассалому алайкум тамошобинони азиз, хушомадед ҳама каса ба канали мо. рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. имрӯза хирсандии ман ҳадду канор надорад ва мехоҳам ки ҳамеша аз қиёма ба шумо мегуфтам ва мехоҳам ки аз ин пас фақат кӯшиш кунам ки хирсандӣ ба шумо хирсандиҳома хабар кунам ва бо шумо хирсандӣ кунем. тамошобинони азиз, каталоги гузашта тамом шуд бигем. 2 рӯз шуд ки каталоги нав даромадагиай ва ман 2 каталог подряд директор будам, ҳози старши директор шудам. званиям баландтарак ҳест ва зарплатамам бисёр шуд ва худо ба шукр ҳамихе бовар кунед, хирсанде ҳастам, бовар кунед. вообще боварим намебиёд ки ман старши директори Faberlicам. тамоман бигем ки одам хича нағз медидай, вообще эҳсосот нисбати худам дигар, ҳурмати иззат худам хидмат ҳурмати иззатам уже дигар хела шудагиай. тамоман бигем чӣ хел бигӯм хирсандӣ ман хидмат дар ҳафтум осмон тасаввур мекунам. мехоҳам имрӯз камтар обзори чизҳои Faberlic кунам. бисёр мепурсем, бисёр савол метиҳан. пештар оқа опыт надоштам, оқа намедонистам. ҳозир хела бигем аллакай профессионал шудагиам дар кори худам, аллакай ҳамаро медонам. 2 заказ кардагӣ будам, гуфтам заказом биёя, баъдан обзор мекунам. нархнавош ҳама вақт дар каталог ҳастай. ман дар рӯи экран ай саршави видео то охири видео номеро ман мемонам. шумо ҳатман дуроен номерои маро сохранит кунед. фақат WhatsApp тамошобино иморо ман тамоман успед намекунам. агар хато накунам 1-200 та смс-и нохонда ҳайда имо успед намекунам, просто успед намекунам. бисёр узр мехоҳам ва занг назанен тамошобино. узри зиёд вақт нест, ҳамихе айси кори хона, айси ҳамихе ҳар вақте ки мақсад хати ягон кас 5 минут ё 2 минут ё 4 минут гап мезанӣ 10 кас да ҷавоб метӣ, мақсад дили 10 каса хирсанд мекунӣ. барои ҳамиқа хафа нашавен, илтимос мекунам ай ман хафа нашавен, бинависен, галасовой кунен, ман ҳатман шумода ҷавоб метиҳам. бо чӣ гуфтаниям, баъдан касоне ки заказ карданиен, илтимос ва илтимос аввал касоне ки хай кор мекунанд ва ёда проблем нест, касоне ки мақсад ай шавҳарошон пул мегиранд, аввал ҳамин видеои маро бурда нишон диҳен, чизе ки мехоҳен бурда нишон диҳен, бо маслиҳати шавҳартон баъдан занг бизанен, тамом ин ҳамин чиза заказ ка. мақсад шумо мегӯед ман ҳама заказа оформид мекунам, ҳамаша тоғрӣ мекунам, баъдан мегӯен ки шавҳарам гуфт қиматаш, шавҳарам розӣ нашид,
барои ҳамиқа ма да болои иё тамошобино 1 копейк намемонам. Вақте ки ма барои подписчиком 26% скидка ҳастай, 1 копейк намемонам. Просто так ма айно мехадам шумода заказ мекунам, равона мекунам. Обични коргари Faberlic 20% скидкаш, директоро 26%. Мақсад касоне ки 100 балла ҳар як каталог мекунанд 26% 50 балла. Барои ҳамиқа ма старши директорам бигем айно мехадам барои подписчиком 1 копейк ма да болош намемонам. Просто барои подписчико рой мекунам. Бигем ки ана ҳами духӣ ва инами исныш ҳамаш закази навай. Ёра нав гирифтам ҳамин рӯз. Ва исныш он чизҳое ки ман истифода бурдум ва результатоша мефаҳмонам. Биё сар мекунем ай вай заказои нав бигем. Пеша ки сраза мегум инаи креми тональни, инаи туш ва инаи помада мада подарка омадагиай. Барое ки ма ҳар як каталог мақсад балон бисёран ва падаркаҳои ман бисёртаракан. Инами сета мада падарка омадагиай. Инаи водолазкара қатъи инаи духӣ ма 70% скидка кати гирифтагим. Вақте ки да Faberlic кор кунем шумо ба мефаҳмем ки 70% барои чи скидка кадӣ метиҳан. И духӣ 1500 ай. Водолазкаша намедонам, хулоса ҳарша ба 70% скидка гирифтагим инора. Ба инаи шапкачора якта бигирӣ, қиматтарак дута бигирӣ, скидкаш кати мебиёя. Якташа барои маълимаи бачам гуфтам дута мегирам, якташа барои маълимаи бачам падарка мекунам. Анака ҳозиҳуй мекунем. Айнай сар мекунем. Ира харидагиам бигем. И скидка кати нестай. Ира ҳамихе харидагиам ва ҳамихе ҳуй када дидам. Хулоса и барои шахсоне ки тональни крем дарушон намешина ё ки пудра дарушон намешина, рушон ягон мақсад проблем дора ё ки проблем надора, фарқ надора. И барои ҳама одамо ҳай беҳад ваяй чӣ бугум сраза дару мешина бигем. И барои ҳамихели одамо ҳай намихе просто губкаша мегирен, намихе меҷиқен и тарай. Ба и дастои ма дакаҳо хӯрошидагиай мегирен намихе мешакен. Ба фикрам ки результата диден. Ина чӣ хел мекуна? И намедонам нархш чанд май бовар кунед, бисёр ки заказ мекунам. Вақте ки шумо да WhatsApp ма менависен биген ки Саида мо да вайтарои каталога электронни каталог да телефони ма ҳастай, ма каталога рӯй мекунам. Инами каталог да WhatsApp шумо меброя ва мега посмотреть каталог. Шумо посмотреть каталога мекунен, ранги ҳами сурат варақ зада ҳар як каталога ҳар як чиз қатъи нархош ҳастай. Он нархҳое ки шумо дар каталог дида мешавад, шумо ба он нарх намегиред тамошобино 26% скидка. Шумо дастсе ки дар корай ҳамун чизора як калькулятор гирен, плюс мақсад плюс инами 3500 плюси 2000 ҳамаша плюс куне минуси 26% скидка. Анаму нарх кати ма шумода рӯй мекунам. Ана и намедонам ака инаи ин хел пушида мешавад. И тональнира беҳад таъриф кадан, гуфтан қиматай, некимада падарка омадай. Намедонам чӣ хели тональния. Бисмиллаҳирроҳманирроҳим ҳозир мебинем. ина дастма хушрӯ кардам. Неким алафҳои кандагӣ мондай. Баъд тушш беҳад маъқулам шид. Тушш ӯ туши гирифтагим шоткаш тунуктарак, и шоткаш ғавзтарак ба якта. Ма помадаку вообще истифода намебарам. Ха ягон кас да падаркаш мекунам. Ба боно гуфта намона. Шахсоне ки аймат заказ мекунӣ, подписчикое ки уже клиенти ма мешаве,
ҳар якум бор заказ мекунӣ, ай дуюм бори закази кардагитон ягомчи айнои ма падаркаш мода ҳатман меравад. Водолазкара мебинем. Водолазка размери 106 буд, 107 буд. Хулоса заказ кардам. Чени Фотима ҳами хел маъқул шид. Размери Фотима чӣ чизи сафеда ма беҳад нағз мебинам. Почти ҳами охир вақто тамошобинон намедонам чӣ хешдам ки ҳама чизом сафедан. Бовар кунӣ накунӣ, сатри сафед, киртаи сафед, ҳама чизои сафед заказ кардистам. хел мекунам сафед одамда мақсад мезеба. Ба ини ё барои даруни ваянҳози ма бигирам нишонтон бутам. Ма пештар парашоки миф бисёр истифода мебурдам. Айми лаванда бисёр мегирифтам, маъқулам буд. ё барои намидирин либосои таҳкадаги дирин шифонерда мемонӣ. ҳам қабӯи хушрӯ мондум тамошобинам хешкафа ҳуй мекунӣ приятняй аҷоибот. Просто кардонай мехеда дирин шкаф мемониша. И хай ҳавай. Инаи косметичка 400 чанд сум буд, агар хато накунам. Ази ҳуйш кунам. Ирам закази наомай. Инаи хеб ранги шкафча. Чапанаш қапидам. Ранги шкафча. мақсад не ранги сандуқча бигем. Ази байнаи балзам барои губ. Обичный балзам ягом цвет наметия беҳад хушрӯ. Ҳам хамада маъқул шид. Обичный. Ма тамоман помада истифода намебарам. Хорошо, инаихе. Бия шапчикора ҳуй мебинем. Ҳози ман ҳуй накардам, надидам рӯз дигар. И заказора ҳамин рӯз гирифтем. чихар ки фаҳмидим ин заказ баъди и шапка баъди мақсад вақте ки ай ҳамом меброӣ, дамӯи сарат тов метӣ. Хулоса дамӯи сарат мепӯшонӣ. муҳаккота дар диринаш мемониву мебиёриву баъд дайнаи ака ба гуфти хадам ҳоли ман истифодаш набурдам ягон бор. Баъд дайнаи резинак дора, дайнаи тагмачакаш рис мекунӣ. чанд соате бифурад мегарди. Чемай полотенсаи вазбина дар сармон ки то метием гарданмон дар мекуна япара то мӯи сармон қоқ шуда намегардем. бине чӣ хел хушрӯаки фасонак. якта хидм нагирифтам, якта маълимаи бачамда. Ини ваяха ака ҳуй намекунам. И падарка. Бо духи ини духра беҳад таъриф кардам. ҳозир мебинем. сахтае. буш свежи тамошобина. буш свежи хеле чӣ бигӯм? як каме хеле свежи оста, ҳаки хеле сильни неста. Фасонак приятни. ма бӯи тези бада нағз намебинам. бӯи тези бад хел мекунам ки сразу димоғҳо махкам мешаванд. ай ҳама духиҳои фаберлик насиб иншааллоҳ мегирем. ина иш бигем духиҳои ма обши ҳамаш. ина ренатаи савз обязательно ҳози ма ай ренатаи сирх ма да аҷоибот маҳқул шудагия. ма обязательно ай ренатаи сирх мегирам. ина и духим ва инами ҳози ҳами қад духи фаберлик дорам. иншоаллоҳ бо дар ниятом ҳастай ки бо мегирам. баъд мехостам ки комплекти ҳами лопатаи фаберлика заказ кунам. набуда якта ҳамиш буда гуфтем хаиш гам не яке вор файда меша. якта гирифта қатра ҷамъ шавад дариҳо шавад. якта гирифта истифода мебарам. хеле бақуввата.
чиқqa бақуввата инҷа Фаберлик настагай. Бояд хонаи старши директор ҳамаи Фаберлик боша. Ба инаи креми барои маршинкое ки нав кам кам пайдо мешава. Ман маршинка надорам тамошобино. Вақте ки механдам ё қавоқ мекунам ё ки ҳами ягон чиз нерви чид мекунам, байни ду қошумда я рахак дорам. Барои ин ҳами қа гирифтагӣ меша ки вакруг глазаи вакруг глаз ман мекунам. Вақте ки механди ку паракои чашма ҷинҷакош ва якош мемона рахакош. Анамуда мекунам. Ҳам хе мекунӣ ку фикр мекунӣ ҷӯшда мегӣ ки вай шид, ҳавор шид. Ба инаи креми таърифи тональни бе ягон шубҳа дару мешина. Инаи подводка ҳозир инами чанд қашид айми истифода бурдестам. Аҷоибот подводка. Беҳад борикай. Беҳад ман подводка хе борикак мехоҳам кашама дар пишти чашма. Баъд мехоҳам ки ғафс набоша. Баъд ай саршавии чашм то охири чашма ман намебарам. Камакак дами кунҷаки чашм. Ба средстваҳо тамошобино, средстваҳо ҳами барои пилтаву газ аҷоибот ман гап надорам. Ира ҳами рӯз гирифтам. Инаи истифода бурдум беҳад хушрӯ маҳқулам шид. Иам ҳамун средстваҳай. Инаи посудашвар гипоаллергенный аҷоибот хушрӯҳози ман ай ҳами истифода бурдестам. Ай и дитта гирифтам тамошобино. Бушда тамоман гап нест. Резки да либос мешина. И барои дадрини стирални истифодаш бурдум. Барои доғ либосои сафеди Фотимара андохтум. Камакак андохтум. Да 1 соата мондум. Да 1 соата ягон доға ягон бор намеравонд. Ҳамия андохтум равондак. Ба инаи гелое ки мада беҳад маҳқул шидан. Вақте ки айми душ меброӣ, айдирини киртад хид ба хид ҳамихе як бӯи приятни меброя. Ирам бад нест. Ирам хушрӯай, неким их бо беҳади бад маҳқулам шид. Баъд инаи балзам кати шампун комплектай. Шампун тамошобино. Мӯи сари ман беҳад мерехт. Ай ҳами гирифтам. Рехтанаш кам шид. Ҳар хел мӯи сар ҳар хелае восстановление волос настагай с маслом амли. Беҳад мӯи сари мада маҳқул шид. Ба инаи чизои кӯдакона бисёр кӯдакҳо ҳастанд ку аллергия доранд. Анами беҳад нағзай. Ё 300 чанд сумян камтар қиматтаракан чизи детски қимат мешава. Хай инаи беҳад хушрӯирам истифода бурдестам. Шампун барои Фотима, и зубной пастаҳо, и инами трезашвакш ҳамо қабуш хушрӯай тамошобино порошок. Ба инами тамошобино тено ҳама намудаш ҳастай ку тен хали тени қоқ нестай. Хел мекунам ки хали тени молоима кай резки мешина дар кӯжаи одам. Беҳад хушрӯай тавсия метим тамошобино. И 1,5 маҷбурӣ нестай. И кадом цветиш ки маҳқулай, 1 цветам ҳаст, 2 цветам ҳаст, 3 цветам ҳаст. Ҳамаш ҳастай. Ҳамун каталога тамошо мекунӣ. Бохтон результатона меброи астални ё ҳамаш мада маҳқул шид тамошобино. Инами асобина бо крем барои собун барои рӯ аҷоибот резки меравона. И инаи крем барои доғи рӯ, доғчаҳои рӯ ҳастай наракое ки пайш мондагиай барои ҳаваё. Инами фоидаи зур дора. Инаи кисточкаҳо моли ай ҳамаи кисточкаҳош мегирам. Я тақош ман ина истифода бурда будам наёбардамша. Ва инаи креми таърифӣ ҳар шав ай ҳами истифода мебарам. Баъд ҳамаи иёра бояд да ягон чимони ку косметичка. Ина беҳад удобняй. Як қопча косметика дар дарунаш мебарад тамошобино. Бе ягон шаку шубҳа. Ҳам мегири қатид мебари, ҳам мебари дар ҳамомат кашолаш мекунӣ. Духтари директори Фаберлик разбираться дора тамошобино. Духи маҳқул шид Фатима? Чӣ халай? Чӣ халай духтарам? Чӣ халай духи? Духи чӣ халай? Як лав гирифтаву пӯшидаву ҳуй кадаву мондестай духтарам.
ҳай кадоме да маъқул бошад да ватсапи ма бинависе кор барои занҳои хонашин Фаберлик. Бовар кардем ҳамаи ҳамиё пули Фаберликай. Ман худам пул тратит кардаги нестам. Ман дар ҳаёти умрам худам да намерам инами қадар чиза бихарам. Тамошо бино. Ман пул биёвам уже ба фикрам ки шумо мара изучат кардагиен, уже мара медонен феълу рафтор. Ман пул биёвам сра зада кӯдаком расход мекунам. Ма да хирсандии кӯдаком дами мамин хушбахтии машидагиай ма ами кӯдак ма хирсанд бинам тамом уже ма ами хушбахти ҷаҳон ма ҳис мекунам. Ма барои худам то ҳами сола ма тен надоштам. Ма нав тен ҳамаи ҳамиё меҳнатакои кори Фаберлики ма ҳамаи иё бепулай Фаберлик бепул не кор кардагиам оиликамда ҳамиёра ма гирифтагиам. Ҳастай документора мекунӣ мери пулта мегирӣ. Лекин ман гуфтам ки биё ака ҳами Фаберлик ша пули ютуб ма полни да фарзандом расход кардам. Пули Фаберлик ма биё ака ҳами хадам да ҳами занак да чӣ дар корай ҳама чӣ гирифтам. Ма дар аввал чӣ доштам фақат як рексона. Духӣ нағз намедидам. Духӣ надоштам. Як рексона доштам. Якта тональни доштам, якта туш, якта подводка тамом. Ма дига ҳечи надоштам. Ҳамаи ҳамиё мегӯям ки раҳмат барои Фаберлик, раҳмат барои наставники ма, раҳмат ба он подписчикое ки омадагиян ай канали ма ва да группаи ма кор мекунанд. духтаро ҳаматон да раҳмат, ҳаматон да барори кор худованд, ҳаматон ҳам ба званиёи нағз хезен, ҳаматон ҳам ба орзуҳои дилтон бирасен. ба тамошобино саволе ки ҳама вақт навблогеро ё ки одамое ки шахсоне ҳастанд ки мехоҳанд блогер шаванд мада савол метиҳанд ту чӣ хел канал кушодӣ, чӣ хел кардӣ? Ман гуфтам ки каналам яксола шава ман мегӯям ки чӣ кор кардам. Ҳеҷ кор кардагӣ нестам тамошобино. Инами телефони обични телефони маҳай. Ҳамаи телефон канал дорад. Ман ягом канал кушодагӣ нестам, ягом ҷо регистратсия кардагӣ нестам, ягом кор кардагӣ нестам тамошобино. ютуб медроем. Озиҳои кунам. ютуб медроем. Инами аватарка ҳака мебинен да инами боло. Ман просто и телефоном ки соз кардам гирифтам. Каналам да иам сахранитай. Инами аватаркак ҳамаи телефон дора, наген ки надора. ютуб медроен ами суратакака меҷиқен. Ҳамаи телефон ҳама инамира дора. Мой канал тамом. Ман просто чӣ кор кардам? Названи мондум, номша мондум ва видео монтаж карда партофтам. Баъд бо чира гуфтам мегӯям видеора ман ина ба чӣ кадом программа монтаж мекунам. Ина видео маркина истеги ба инами монтаж мекунам. Баъдан галерея ҳози галерея будуром. Мақсад мегирем якта видеои мара. Инами видео. Мақсад инами видеора ҳози ма бояд ки да ютуб партом. Паделитса мекунем. Нигоҳ кунем да иҷа ҳамаш буромадагиай. Ҳамаш буромадагиай. Медроем ютуб. Далера меҷиқем. названиёша да ина иҷа мемонем. Тамом ягом кори мушкил надорад. Тамошобино шумо фикр накунед ки ма канал кушодум, ма регистратсия кардам, ному фамилия мондум. Не. Вақте ки канал кушодӣ, як рӯз як кас наистад ки ҳамин канали мара реклама кун. Ман гуфтам ки майли. Гуфт ки чанд сум мекунӣ? Гуфтам ҳамин қасом. Гуфт ки майли. ҳамин канали мара реклама кун. Ма кай пулаш мегзарам? Ма пулаш бигзара пули тура роид мекунам. Ихали намешавад. Худро омадам каналша дидам 10 та ай тикток видео скачат карда партофтагиай. Ҳамин охир просто одам хандаш мегирад. Одам ки канал кушод, аввал 1000 та подписчик ҷамъ мекунад, 4000 соат просмотр ҷамъ мекунӣ. Баъдан анамо монетизатсия, вақте ки монетизатсията кушода мекунад, монетизатсияра пур мекунӣ, ана то у момента шумо аллакай бе ягом ёрдами ягом кас то вақте ки 1000 подписчик ҷамъ мекунӣ, 4000 соат ҷамъ мекунӣ, худат профессионал мешӣ. монетизатсияшам дига ақлат мегира, ҳамашам дига ақлат мегира. ҳай тамошобино, да ҳамиҷа бо шумо худоҳофизӣ мекунам. Умедвор ҳастам ки суханҳое ки ин қадар ман гуфтам бе чуну чаро бигем бе ҷавобаш намемонанд. ҳатман мебинед қатимо кор мекунем. Кор да Фаберлик вообще осонай. Просто да ватсапи ман бинависен.
ман галасавоиё тайёр кардагиам. Галасавоиёе ки барои дар кор чӣ кор кардан дар кор, чӣ хел кардан дар кор роҳитон мекунам. Гӯш кунед, маҳқул шид, марҳамат биён кор кунед. Ҳатман вақте ки ман шуморо дар кор гирифтам, ман шуморо дар нима роҳ намемонам, ёрдам мекунам, то на одам метим, то на дастгирӣ мекунам, то на ва беҳтарин духтаракое ки ҳастанд дар группаи ман, ҳама каса мо шуморо ёрдам мекунем. Марҳамат биён қадимо кор кунед ва шуморо хеле орзуҳои дилтона бихарем.